17 октябр дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазири фарҳанги давлати Қатар Шайх Абдураҳмон ибни Ҳамад ибни Ҷосим Оли Сониро ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот масоили рушду таҳкими робитаҳои дӯстӣ ва бародарии Тоҷикистону Қатар баррасӣ гардид. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз барпошавии муносибатҳои дипломатӣ миёни кишварҳо ки имсол 30 сол аз он пур мешавад, ёдовар шуда, робитаҳои фарҳангиро яке аз ҷанбаҳои муҳими ҳамкорӣ номиданд. ҷонибҳо баргузории рӯзҳои фарҳангии Қатар дар Тоҷикистонро омили таҳкимбахши риштаҳои дӯстиву рафоқат арзёбӣ намуданд. ба роҳ мондани ҳамкорӣ миёни муассисаҳои таҳсилотӣ ва пашӯҳишии фарҳангӣ, ҷудо намудани бурсияҳои таҳсилотии донишҷӯён дар муассисаҳои омӯзишии ду кишвар ва таҳияи филмҳои муштарак аз мавзӯъҳои суҳбат буд. ҷонибҳо ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳо мавриди таваҷҷӯҳи гуфтугӯи судманд анҷом доданд.